дуюм саволам устодҷон ҳамин аст, ки мо ҳама аҳли оила ҳамагӣ дар ҳамин яке аз шаҳрҳои Федератсияи Россия кор ва иқомат мекунем. Рости гап, дар ҳамин ҷо ман ипотека дорам устод ва шукри худо, ки хай даромадамам бад нест. Модарамам дар ҳамин ҷо бо меҳнати ҳавол кор мекунанд. Савол чунин аст, ки устод, ҳозир модарам имконияти сафари ҳаҷи умра карданро доранд. Мақсад кор мекунанд, пулашон худашон ба худашон мерасад. ҳамин ман мегӯям, ки хай бед мақсад камтар дастгирӣ кунем, ба ҳаҷ равед. Мегӯянд, ки ту ипотека дорӣ, қарздор ҳастӣ, ин чиз қабул намешавад. дар ин масъала камтар равшанӣ андохтед устод, ки агар масалан модарамро ба ҳаҷ равона кунем, ҳамин чиз ҳозир дуруст мешавад ё камтар мақсад тоқат кунем, мақсад ки ипотекаро маҳкам кунем, баъд вай кунем. Ҳамин масъала ба камтар равшанӣ андохтед устодҷон. Масъалаи ипотека аслан ҳаром аст. ипотека гирифтан касоне ки фатво метиҳанд, фатвоҳошон заиф аст. фатвоҳошон бисёр беқувват аст. яъне баъзеҳошон мегӯянд, ки зарурат аст, мардум ҳоҷат доранд ину он. лекин асл гирифтани ипотека, ки дар байнаш шартҳои рибавӣ дорад ва ақди рибо ҳаст дар он ҷо, ин кор нодуруст аст. масъалаи фиристонидан ба ҳаҷ, ҳеҷ гоҳ падару модарҳоя ба ҳаҷ нафиристонитон танҳо ва ҳоя баретон. ҳаҷ ин ягон осоишгоҳне, ки рафта онҳо дар як рахти коб хоб кунанду личениҳошонро гирану биёянд. унҷо ин хел ҷо нест. унҷо пиразанҳо, пирамардҳо, ҳатто масалан бигизор 45-50 сола бошад, фиристода намешад. онҳои бурда мешад. онҳои аз дасташон гирифта тавоф мекунонед, аз дасташон гирифта сафо марва мекунед. агар имконияти давидану имконияти роҳ гаштанашон надошта бошанд, ба ароба мешинонед, хизмат мекунед. хел не ки фиристонед. онҳо ҳаҷошон ҳаҷ намешад. ман борҳо одамҳои дидагиам, яъне ё 6 давр мезананд дар гирди тавоф, ё таҳоратшон мешканад, ё одама гум мекунану мебароянд. вазнин аст. магарам як одаме ки як бор рафтагӣ бошад, ӯ мефаҳмад. лекин бори аввал вақте ки меранд, инҳои танҳо фиристонда намешад. хосатан занҳоро. яке аз шартҳои ҳаҷи умра маҳрам аст дар назди аксари уламо. ва агар маҳрам дошта бошанд, бояд падару модар пир бошанд, яке аз фарзандо бояд ҳамроҳӣ кунад. масъалаи қарзи рибо, бародарои азиз, касе ипотека дорад, касе кредит дорад, коре кунед, ки аз вай халос хӯред. ҳама чизатон аз фурӯшед ва халос кунед. агар рафту дар ҳамин ҳолат вафот кунед, бисёр вазъиятатон вазнин аст. шумо рибохӯр Аллоҳ таолоро вомехӯред. рибохӯранда, рибохӯронанда, пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам лаънат кардан рибохӯр, рибогир ва он шоҳидайн, ду касе ки ба ин ақд шоҳид шуд, ва котибаш, котиб нависандаи ҳамин ақди рибо. бинобар ин масъалаи ипотека мо наметонем фатво диҳем, магарам дар ҳолатҳои махсус барои ягон одам. ман як одама иҷозат додагӣ ҳастам дар тӯли ҳаётам. он одам ҳамин фарзандои зиёд доштааст. қариб 90% моли ҳамин хоная, ҳамун моле ки давлат барои фарзандош додагӣ ҳаст, ҳамун қади харида мешудааст. 10%-ше, яъне ки 1 миллион худам дорам гуфт, 1 миллион пули нақд дорам, як моҳ 200 чанд ҳазор рубл месупорам, ҳамин кади кредит маҳкам мешад, ипотека маҳкам мешад. фақат як моҳ рибо метиҳам. як моҳ ҳозир мебарад ҳамин чизе ки аз давлат додааст барои фарзандош, уна метиҳаду 1 миллион пули нақде ки дорад метиҳад, 230 чанд ҳазори дига тиҳадагар хона маҳкам мешудааст. як моҳ метиҳад, хона маҳкам мешад. барои гуфтам хай бошад, як бор рибо метӣ, гуноҳат ба тавба кун, соҳиби хона мешӣ, рав. аммо дигарҳо не.
بگذار مثلا عذاب باشدم ظاهرا، لیکن صبر کنید و پول خودتان خرید، یا اینکه قرض حسنه گیرید از برادر و خواهر و نزدیکای گیرید، لیکن ریبا و نگیرید. بله اگر صاحب خانه خودش دیاد، صاحب خانه مثلا مسلمان است، گفت که در مدت 24 ماه هر ماه کم کم همین پول خانه را تی گفت، خانه نرخش 50,000 بگذار 60,000 گفت، اجازت است، لیکن شرط های ریبوی نباشه. لیکن وقتی که بانک به مابین می‌دراید این خطری عظیم دارد برادران. بنابراین اول آدم باید قرضاش محکم کند. بله پول مالی پدر و مادر علاهیده باشد، اونا میتونن رفتن گیرن به حج و عمره به شرطی که همراه روان و محرم داشته باشند، پولی آنها علاهیده باشد. بله لیکن پولاتون یکتا باشد، اول قرض ریبوی صاف کردن در کار. پول را یگان چیزی ماشین دارید، یگان چیزی زیادتی دارید فروشید، قرض محکم کنید تا اینکه عبادتاتون قبول شود. آدمی که ریبا میتید، آدمی که ریبا خور است، نماز و روزش هم قبول شدنش ممکن نیست، برای آنکه الله تعالی میگه که انما یتقبل الله من المتقین، الله تعالی از پرهیزگارها و تقوادارها قبول میکند. آدمی که ریبا میخورد او تقوادار نیست و این گناه کبیره هست. ریبا گناه عظیم هست و عیدهای وزنین آمدگی هست.